제가 타지키스탄이 이번에 처음은 아닙니다. 1994년도 ман бори аввал аз Тоҷикистон соли 1994 ҳангоме ки дар сафорати Корея дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон фаъолият менамудам, аз шаҳри Душанбе бозӣ намуда будам. Он вақт ман дар фасли тобистон аз шаҳри Душанбе бозӣ намуда будам ва он Душанбеу Душанбеи имрӯзаро аслан боиси қиёс нест. Хеле гуногунӣ шудааст ва хеле рушд ёфтааст. Ва Тоҷикистонро ман ҳамчун як давлати зебо дарёфтам. 설산이 너무 멋있었습니다. 그래서 그 타지키스탄은 참 아름다운 나라구나라는 생각을 합니다. 제가 일단 муносибатҳои Тоҷикистон Корея зина ва зина рушд карда истодааст, аммо тоҷе ки шумо огаҳ ҳастед, сафорати Корея ҳам соли гузашта ба ҳайси сафоратхона намояндагӣ буд, ба ҳайси сафир ва ман аввалин сафири Корея дар Тоҷикистон ва масъулияти ман зиёд аст нисбати фаъолиятам дар Тоҷикистон. Ман ҳамчун аввалин сафир масъулияти зиёд дорам барои рушду нуму додани муносибатҳои дипломатии ҳарду кишвар, на танҳо дипломатӣ, балки дар тамоми соҳот рушд додани муносибати ҳарду кишвар. Дар давоми 30 соли муносибатҳои дипломатии асбаби он ки сафорати Корея дар Тоҷикистон набуд ва сафир ки надошт, муносибатҳои мо кунд пеш мерафт ва дар оянда ман ҳамчун аввалин сафир барои рушди зуду бо сифати ҳарду кишвар кӯшиш хоҳам намуд. 제가 열심히 노력할 예정입니다. 사실은 지금 한국과 타지키스탄 관계가 이제 30년이 지났지만 아까도 말씀드렸다시피 사실 우리 한국과 타지키스탄 истиқрори муносибатҳои дипломатии байни ҳарду давлат зиёда аз 30 сол гузашта бошад ҳам, аммо муносибатҳои ҳарду кишвар дар сатҳи қаноатбахш он қадар қаноатбахш нестанд. Зеро сафоратхона ман набуд, хеле шумо гуфтед, ман ҳамчун аввалин сафири Корея дар Тоҷикистон масъулияти зиёд дорам ва барои рушд додани ҳама соҳот кӯшиш хоҳам намуд. Масалан, барои рушд додани соҳаи иқтисоду иқтисод чанд вақт пештар намояндагони тоҷирони Корея аз Тоҷикистон бозидид намуда буданд ва ният доранд ки дар соҳаи кишоварзӣ сармоягузорӣ намоянд ва ба чунин ҷалб намудани сармоягузорони Корея ба воситаи ҷалб намудани сармоягузорон мо муносибатҳои ҳарду кишварро тавсия хоҳем дод. 우리 한국과 타지키스탄의 그 협력을 계속 발전시켜 나갈 예정입니다. аз таъин шудан ба ҳайси сафир вақти зиёд нагузаштааст, аммо бо макомдорони зиёди Тоҷикистон мулоқот гуфтушунид намудам ва махсусан дар рӯзҳои охир бо сардори хадамоти гумруки Тоҷикистон мулоқот доштем ки муносибатҳои мо дар соҳаи гумрук хеле дар сатҳи қаноатбахш аст ва ба дастгирии хадамоти гумруки Корея ба хадамоти гумруки Тоҷикистон лоиҳае татбиқ карда шуд. Дар назар аст ки дар созишнома байни хадамотҳои гумруки ҳарду кишвар ба имзо расад ва дар соҳаи IT технологияи иттилоотӣ ҳам дар соҳаи гумрук ва дигар соҳа муносибатҳои мо махсусан дар соҳаи гумрук дар сатҳи қаноатбахш аст ва дар соҳаи меҳнат бо вазири меҳнат мулоқот доштем ва вазири меҳнат низ ба ҷумҳурӣ мо ташриф оварда буд ва дар ҳоли ҳозир ният дорем ки мо дар зинаи аввал кормандони мавсимиро ба Корея роҳӣ кунем ва дар оянда кормандонеро дар назар аст ки кормандони дуввумиро низ ба Корея сафарбар кунем. 하기로 서로 얘기가 되었습니다. 네, 어제 개최된 намоиши дирӯза ба муносибати 30-солагӣ таҷлили барқарорсозии муносибатҳои дипломатии Тоҷикистону Корея буд ва консертро аз Маркази миллии кӯкаки Корея баромад намуданд ки онҳо муассисаи давлатӣ ҳастанд, ҳамчун муассисаи давлатӣ ва беҳтарин ва аз ҳама машҳуртарин намояндагони мусиқии анъанавии Корея мебошанд ва дар Коки Борбад ки ин чорабинӣ гузашт, Коки Борбад ҳам яке аз ҷойҳои фарҳангии Тоҷикистон аст ва дар он ҷо баргузор шудани чунин чорабинӣ боиси ифтихори мост ва дар ин намоиш зиёда аз 2000 нафар иштирок намуданд ки мо аз ин бисёр хушнудем. 아주 큰 호응을 얻었습니다. 코이카는 Койка, шикали шумо огаҳ ҳастед, агентии ҳамкорҳои байналмилалӣ аст ва Тоҷикистон аз Созмони Милали Муттаҳид ва дигар созмонҳои байналмилалӣ кӯмакҳои бебозгаштро гирифта истодааст. Аммо Койка муассисаест ки мустақиман кӯмаки бебозгашт грантҳои худро ба ҳар давлатҳо пешниҳод менамояд ва мустақим кӯмакҳои бебозгашти давлати Кореяро мо тавассути Койка дар Тоҷикистон амалӣ карда ҳастем. Барои ҳамин Койка дар Тоҷикистон ифтитоҳ карда шуд. 집중적으로 하기 위해서 코이카 사무소를 개설했습니다. 예, 우리 한국에서는 이 중앙아시아와 협력을 굉장히 중요시하고 дар сиёсати хориҷии Ҷумҳурии Корея Осиёи Марказӣ яке аз мақоми авлавиятҳоро касб менамояд ва ин чорабиниҳо албатта ки идома меёбанд ва котибот ҳастин, котиботи ки Осиёи
форуми осиёи марказӣ ва корея котибо дорад ки дар он ҷо кормандон зиёд фаъолият менамоянд ва натиҷаи фаъолияти онҳо албатта ки ин форумҳо идома хоҳад ёфт ва дар осиёи марказӣ дар 5 давлати осиёи марказӣ яке аз охиринҳо шуда дар тоҷикистон сафир таъин ва сафархона кушода шуд ва чаҳорчӯбаи осиёи марказӣ мукаммал карда шуд. 한 중앙화 협력의 아주 이제 완전한 기본 틀을 만들었다고 할 수 있습니다. 네, 저는 타직 음식 중에서는 그 오시하고 그다음에 라그만을 매우 좋아합니다. ман аз хӯрокҳои миллии тоҷикистон оши палов ва 타직 лагманро 라그만이 зиёд 아마 тавлид 여기 мекунам ва 중앙아시아 сикҳабобе ки 제일 бо 맛있는 것 гӯшти 같아요. гӯспанд омода шудааст ман бисёр дӯст дорам ва дар соҳаи 그 두 가지 음식을 특히 좋아하고요. 그다음에 제가 또 샤실릭을 특히 좋아하는데 бадахшон яке аз минтақаҳои беҳтарин барои сайёҳӣ ҳаст. албатта дар соҳаи сайёҳӣ низ мо мехоҳем ки 관광 ба роҳ монем ва агар 타직하면 딱 ширкатҳо이 우리 кореяе ки 한국분들은 дар 바로 ин соҳа таваҷҷӯҳ доранд мо барои ҷалби онҳо 생각합니다. албатта 그렇기 때문에 네, 감사합니다. ташаккури зиёд.